боз ҳам саломи гарми ҷӯшон ба шумо дӯстони азизам, нафароне ки дар ғарибӣ ҳастанд ва дар худи ватанамон Тоҷикистон ҳастанд. ин наворро мо пешкаши шумо мекунем ба хотире ки шумо дар ғарибӣ тӯли чандин сол аст ки Тоҷикистонро надидаед ё ин ки Душанберо. ин навори мо аз шаҳри Душанбе барои мардуми ғариб ба навор гирифта шудааст, то ки бинанд чӣ хел Тоҷикистони мо зебо шудааст. мо ҳамаи нафароне ки дар ғарибӣ аст ба Душанбе даъват мекунем. марҳамат, биёед ватанамон. агар тӯли чандин сол надида бошед ватанро, бинед чӣ хел ватан хушрӯ, зебо, озода шудааст. фикр дорам ки шумо ҳам мехоҳед ки дар бегоҳӣ анхе майдонча омада қати фарзандои худ тамошо кунед. шаб бошад ё бегаҳ бошад ё ин ки рӯз бошад, ватанро ба пуррагӣ тамошо кунед. гарчи шумо дар ғарибӣ ҳастед, аллакай тӯли чандин сол дар инҷо бо фарзандотон зиндагӣ доред, марҳамат, фарзандотонро гирифта ба Тоҷикистон, ба Душанбе биед. мо ин наворҳоро ба хотире мегирем ки шумо дар ғарибӣ ҳастед, ватанро ёд мекунед, зиқ мешавед. ба ҳамин хотир ин наворҳои моро паҳн кунед, то ки бародарони ғариб аз ин видео бохабар шаванд. агар хоҳиши шумо нисбати чунин видеоҳо зиёд шавад, албатта хоҳиши мо ҳам зиёд мешавад ки мо наворҳои беҳтарина бо пешкаши шумо кунем. наворбардорӣ кардан барои мо мушкилият надорад. ҳар он чизе ки расход мешавад, ҳар он чизе ки мо меравем ба навор мегирем, ин барои хушбахтии мову шумо аст. ютуб ин қадар мо наворбардорӣ мекунем, ютуб ҳар рӯз ҳар як наворе ки мо мепартем, агар просмотраш зиёд шавад, ба мо пули зиёд метиҳад. барои ҳамин дӯстони азиз, мо аз ягонтаи шумо пул талаб намекунем. ҳар як видео ба камиш $30 дар як рӯз ҷамъ меорад. агар аз 100 000 просмотр бисёр шавад, то $100 дар як рӯз кор мекунад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳар он гӯшаву канори ватан бошад ё берун аз ватан бошад, мо наворбардорӣ мекунем. ҳар як рекламае ки мо мекунем, ҳамаи барои шумо ройгон аст. танҳо ютуб моро пул медиҳад.